Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Духтаракон, ин чизе ки дар дасти ман мебинед, ин чиз бениҳоят чизи хуб будааст. Ина ишора кардагӣ аст. Мисол медонед ки барои чи аст. Ина як намуд аппаратчае ки мисол ина истифода мебарӣ. Ина худаш ишора кардагӣ ҳаст. Ҳозир ман акнун нишон медиҳам ки чӣ хел шумо истифода мебаред. Аллакай шавҳари ман ина истифода мебарад. Бениҳоят чизи хуб аст. Ина дар ҳақиқат ҳамин чизе ки ҳаст мебинед, ҳаминро иҷро мекунад. Ҳамин аппарате ки мебинед якум задагӣ ман ина ин барои гӯш ва бинӣ мебошад. Ина истифода мебаред. Ҳозир ин аллакай заряд дорад. Баъд як чизи дигар духтаро ки зарядмунак дорад. Масалан ина зарядмунакаш аз ҳамин ина поёнакаш мемонӣ, ҳечи қиндӣ надорад. Як заряд ки гирифт чанд қадар мебарад. Ва ин чизе ки мебинед дар дасти ман, ин барои кантовкаи ришт ва мисол ина худаш ишора кардагӣ аст. Кантовка мекунӣ. Инамиқа қиндӣ дорад. Ягон ҷои қиндиш нест. Баъд ина шоткача дорад ки тоза мекунӣ. Мисол инаш аз зарядмунак аст. Ина ира шоткачаро тоза мекунӣ. Инами чизе ки истифода бурдӣ, ина масалан мегирӣ, ина мехоҳӣ тоза карда ва дар ҷои худаш мисол ҷобаҷо карда мемонед. Духтаракҳои аҳли гурӯҳ ина зарядмунакаша бо ина симакаш ҷамъ мекунӣ, мемонӣ. Ина коробкаш як бори дигар нишон медиҳам. Ина ҳамаш навистагӣ аст. Духтаракҳо бигиред чӣ қадр бениҳоят чизи хуб аст. Истифодааш ҳам олист. Марҳамат, ҳам ба шавҳароятон бигиред, маълумот диҳед шавҳароятон гирад, ҳам барои харидоратон ҳатман заказ кунед. Бениҳоят чизи хуб аст. Иншоаллоҳ ки пушаймон намешавед.